салом, рӯзатон хуш бошад. имрӯз 31 декабри 2020 сол аст ва нашри хабарии барномаи иттилоотии хабарҳои рӯзро бо муҳимтарин таҳввулоти ин соатаи Тоҷикистон ва ҷаҳон дар рӯи мавҷи радиои Муҳоҷир мешунавед. хабарҳоро аз Русия шурӯъ мекунем. бо фарорасидани соли нави милодӣ таваҷҷӯҳ низ ба он муҳоҷироне ки дар боздоштгоҳҳои муваққатӣ нигоҳдорӣ мешаванд зиёда гардида истодааст. ҳамин тариқ дар як қатор минтақаҳои Русия ҳомиёни ҳуқуқ ва нафарони саховатпеша ба муҳоҷирони дар боздоштгоҳҳои муваққатӣ барои нигоҳдории шаҳрвандони хориҷӣ қарор дошта тӯҳфаҳои соли навӣ ирсол намуданд. аз ҷумла аз ҷониби маркази ҳимояи ҳуқуқи муҳоҷирон дар Москав тонк ҷаҳонӣ низ чунин як амали хайрхоҳонаи роҳандазӣ гардид. муҳаммад собиров, ҳуқуқшиноси маркази мазкур, ҳангоми суҳбат бо бахши хабарии радиои Муҳоҷир гуфт ки бо дастгирии бахши консулияи сафорати Тоҷикистон дар Москав, намояндагии Созмони ҷаҳонии муҳоҷират дар ҷумҳурии Ӯзбекистон ва чанде аз шахсони хайрхоҳ ба муассисаи давлатии боздоштгоҳи муваққатии шаҳрвандони хориҷӣ дар шаҳри Горовский вилояти Москав як миқдори муайян маводи хӯрока, доруворӣ ва либосҳои гарми зимистона интиқол доданд. тавре иттилоъ дода шуд, ҳоло дар боздоштгоҳи муваққатии шаҳрвандони хориҷӣ дар шаҳри Горовский вилояти Москав зиёда аз 30 нафар шаҳрвандони хориҷӣ нигоҳдорӣ мешаванд ки аз ҳамин миқдор танҳо як нафарашон шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон буда, боқимонда шаҳрвандони ҷумҳуриҳои Алҷазоир, Ӯзбекистон, Туркманистон, Озарбойҷон ва шаҳрвандони чанде аз кишварҳои африқоӣ мебошанд. ҳамчунин муҳаммад собиров гуфт ки ҳоло дар боздоштгоҳҳои муваққатӣ барои нигоҳдории шаҳрвандони хориҷӣ дар Сахарова 77 нафар, дар чунин боздоштгоҳҳои вилоятҳои Владимир 44 нафар, Иркутск 29 нафар, Санкт-Петербург 85 нафар, Оренбург 21 нафар ва шаҳри Екатеринбург 20 нафар шаҳрвандони хориҷӣ қарор доранд ки ба ҳамаи онҳо низ кӯмакҳои якдафаина аз қабили маводҳои хӯрданӣ, доруворӣ ва миқдори муайяни либосҳои гарми зимистона ҳамчун тӯҳфаи соли навӣ ирсол гардидааст. идомаи нашри хабарист мустақиман дар рӯи мавҷи радиои Муҳоҷир. дар тӯли солҳои зиёд бори аввал аст ки дар арафаи соли нав дар Москав тарабхонаҳо, марказҳои дилхушӣ, боғҳо, майдончаҳо яхмолакбозӣ бинобар пандемияи коронавирус кор намекунанд ва чорабиниҳои оммавӣ низ баргузор намешаванд. тибқи қарори шаҳрдорӣ дар Москав чорабиниҳои фароғатии оммавӣ баргузор намешаванд. ин қарор дар шаби соли нав низ дахл дорад. боғҳо ва майдончаҳои яхмолакбозӣ низ шаби 1 январ кор нахоҳанд кард, гуфтааст муовини раиси шаҳри Москав Алексей Намирюк дар суҳбат ба расонаҳо. майдонҳои яхмолакбозӣ соати 22 шаби 31 декабр баста мешаванд ва мувофиқи ҷадвали истироҳат рӯзи 1 январ дубора боз фаъолият хоҳанд кард. майдони яхмолакбозӣ дар майдони Сурхи Москав дар назди Кремл бошад дар рӯзи охири соли 2020, яъне имрӯз 31 декабр то соати 19 бегоҳ боз хоҳад буд. ҳамчунин маҳдудиятҳо дар фаъолияти тарабхонаҳо, марказҳои дилхушӣ ва ҷойҳои хӯроки умум низ амал мекунанд ки тибқи ин кори чунин муассисаҳои хӯроки умма аз соати 23 шаб то соати 6 субҳ дар шаби 31 соли 2020 манъ мебошад. дар ҳамин ҳол муовини раиси шаҳри Москав Алексей Намирюк ҳушдор дод ки иҷрои ин маҳдудиятҳои номбаршуда аз ҷониби нозирони мақомоти Роспотребнадзор, полис, Росгвардия, дастаҳои таъиноти махсуси амони мақомоти полис ва Росгвардия ва дигар нозирони хадамотҳои назоратии назди ҳукумати Москав дар шаби соли нав назорат бурда мешаванд. ҳамчунин боздид аз майдони Сурхи Москав имрӯз 31 декабр то соати 18 бегоҳ иҷозат дода мешавад. баъди соати 18 бегоҳ мақомоти ҳифзи ҳуқуқ гаштугузор дар назди майдони Сурхи Москавро бинобар маҳдудиятҳои ҷоришуда боз медоранд. дар арафаи соли нав сайругашти москвагиён маън аст, қайд кард Алексей Намирюк, аммо ворид шудан ба метро дар шаби соли нав аз соати 20 декабр то соати 6 субҳи 1 январи соли 2021 бепул хоҳад буд.
мавзӯъро дигар мекунем ва хабарҳои тоҷикистону ҷаҳонро дар русия идома медиҳем. Президенти русия Владимир Путин қонунеро имзо кард, ки тибқи он ташкилот ва ё муассисае ки барои гирифтани имтиҳонҳои муҳоҷирони меҳнатӣ иҷозатнома доранд ва ҳангоми гирифтани имтиҳон ба муҳоҷирон барои баҳои ғайривоқеӣ гузоштан, яъне дидае дониста аз қобилияти муҳоҷирони имтиҳонсупоранда баҳои баланд гузоштан ва ҷавобгарӣ кашида мешаванд. ҳуҷҷати мазкур дар портали расмии интернетии иттилооти ҳуқуқӣ нашр шудааст. ҷазои сангинтарин дар ин фармон барои он хоҳад буд, ки шаҳодатнома дар бораи бомуваффақият супоридани имтиҳон оид ба донистани забони русия, таърих ва асосҳои қонунгузории русия ба муҳоҷират дода мешавад, ки аслан ҳеҷ кадоме аз ин фанҳои номбурдаро намедонад. дар ин ҳолат ба имтиҳонгир, яъне омӯзгоре ки имтиҳонро қабул намудааст ва баҳо гузоштааст, аз 30 то 50 ҳазор рубл ҷарима таҳдид мекунад, аммо ҷаримаи шахси ҳуқуқӣ айнан дар чунин ҳолат аз 300 то 500 ҳазор рублро дар бар хоҳад гирифт. ғайр аз ин, акнун тибқи қонуне тасдиқ шуда инчунин ҷаримаҳо барои вайрон кардани шакли имтиҳон, тартиби додани шаҳодатнома, муқаррар кардани баҳои ғайривоқеии имтиҳон ва вайрон кардани система ва моҳлати нигоҳдории натиҷаҳои имтиҳони супоридаи муҳоҷирон аз шахсони масъули имтиҳонгиранда ситонида мешаванд. барои нодуруст ворид кардани натиҷаҳои имтиҳонҳо ба феҳристи федералӣ инчунин аз 15 ҳазор рубл барои шахсони мансабдор ва барои шахсони ҳуқуқӣ аз 150 ҳазор рубл ҷарима пешбинӣ шудааст. ба мақомоти Рособорнадзор ваколат дода мешавад, ки чунин парвандаҳои маъмуриро оғоз ва баррасӣ кунанд. ёдовар мешавем, ки шаҳодатномаи хатми бо муваффақияти имтиҳон фарогир барои донистани забони русия, таърих ва асосҳои қонунгузории русия барои супоридани муҳоҷирони меҳнатӣ иҷозат барои иқомат ва иқомати муваққатӣ дар русия зарур аст. хориҷон чунин имтиҳонҳоро дар муассисаҳои таълимии иловагӣ ва донишгоҳҳои ҳудудии русия супорида метавонанд. нашри хабариро идома медиҳем ва аз русия ба тоҷикистон меравем. яке аз аъзои дастаи тоҷикистон, Парачеҳра Камолова, дар номинатсияи солисти беҳтарини мавсими 4-уми озмуни байналмилалии телевизионии «Вавес голос» ғолиб гардид. дар озмуни вакале дастаҳои 10 кишвари иштирокчӣ ширкат варзиданд ва ғолибон дар 4 номинатсия беҳтарин тим, беҳтарин гурӯҳи мусиқӣ, беҳтарин солист ва солисти беҳтарин муайян карда шуданд. давраи ниҳоии шоу мусиқии байналмилалии «Вавес голос» 2020 дар шабакаи телевизионии «Мир» баргузор гардид. дастаҳо иборат аз наврасони боистеъдоде аз 12 то 17 сола аз кишварҳои Озарбойҷон, Исроил, Молдова, Арманистон, Қазоқистон, Русия, Ӯзбекистон, Олмон, Қирғизистон ва инчунин Тоҷикистон дар як набарди мусиқӣ ҷамъ омаданд. ёдорас мекунем, ки дастаи мунтахаби Тоҷикистон барои ширкат дар ин озмуни байналмилалии мусиқӣ моҳи июли соли ҷорӣ дар душанбе дар асоси натиҷагирии озмуни интихобӣ ташкил карда шуд. дар ҳайати дастаи мунтахаби Тоҷикистон 5 наврасони боистеъдод шомил гардиданд. давраи ниҳоии ин лоиҳаи шоу мусиқии байналмилалӣ аз 5 қисм ва аз 3 рӯзи рақобат иборат буд. дар қисми аввал ҳамаи дастаҳо дар якҷоягӣ бо мураббиёнашон сурудиро бо забони модари худ иҷро карданд. дастаи Тоҷикистон дар якҷоягӣ бо мураббӣ ва намояндаи Тоҷикистон дар ин озмуни мусиқӣ Зафар Абдуалимов суруди оҳанги дилро иҷро карданд. баъдан намояндагони дастаҳо сурудҳои якасарои худро иҷро сохтанд ва дар натиҷаи ҷамъбасти даври ниҳоӣ аъзои ҳакамони ин озмуни байналмилалӣ ба хулосае омаданд, ки номинатсияи солисти беҳтаринро ба Парачеҳра Камолова намояндаи Тоҷикистон тақдим кунанд, ки ин аз дастовардҳои беназири дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар ин шоу озмуни мусиқии байналмилалӣ дар байни наврасон мебошад. бармегардем ба Русия ва идомаи хабарҳо. пас аз он ки он тақрибан 50% аҳолӣ дар Русия аз коронавирус эм карда мешаванд, одамон метавонанд ба тарзи зиндагии пешинашон баргарданд, менависад РИА Новости. ин пешгӯиро Ирина Шестакова, президенти Ассотсиатсияи байналмилалии мутахассисони соҳаи сироятҳо, собиқ саркори мустақили вазорати тандурустии Русия оид ба бемориҳои суратӣ додааст. ба гуфтаи ин мутахассис, агар то тирамоҳи соли 2021 нисфи аҳолии Федератсияи Русия ба ваксина фаро гирифта шаванд, натиҷаҳо фавран ба назар мерасанд.
تعداد بیماری‌های نو یک بار کاهش خواهند یافت که این معنی آن را دارد که وضعیت ساحه تندرستی رفع گردیده سرباره در کار بیمارخانه‌ها برطرف می‌گردد و ما کم و بیش بر جای مقرر خود وارد می‌شویم. تاکید داشته است درین شستکو متخصص بیماری‌های سیریاتی. در همین حال تامینات واکسن ها علیه سیریات کرونا ویروس در روسیه طبق جدول مخصوصی ادامه دارد. قبلا وزیر تندرستی روسیه میخائیل موراشکو گفته بود که به همه منطقه ها 507,000 دانه واکسن کووید 19 فرستادند. در برابر این هر هفته شماره نقطه های امکانی می افزاید. شهروندان سنی معین روسیه می توانند خواهشمندانه در این امکانی عمومی شرکت کنند، اما تا حال مقامات روسیه واضح نکردند که در این امکانی ضد ویروسی مهاجران مهنتی که شهروندی روسیه را دارا نمی باشند شرکت کرده می توانند یا نه. سوال است که تا حال به جواب باقی مانده است. یادآور می‌شویم که وزارت تندرستی فدراسیون روسیه دو واکسن روسیه را به قید گرفته است. اولا در جهان اختراع شده واکسن اسپوتنیک 5 برای پیشگیری کووید 19 از جانب مرکز سیروشناسی به نام گامالیا تهیه شده است و واکسن دوم باشد اپیواک کرونا نام داشته از جانب مرکز وکتور مقامات روسپاترپنادزور تهیه گردیده است. در این ساعت خبرهای تازه تاجیکستان و جهان را مستقیما روی موج رادیو مواجه شنیدید. سلامت باشید. آمدن سال نو میلادی برایتان مبارک باشد.